Салом алейкум, бачаҳо, ман Некӯз ҳастам дар канали Нека ва ба шумо тарзи скачать кардани видеоро аз YouTube нишон медиҳем. Бисёриҳо медонанд, ки бо бисёриҳо намедонанд. Ҳастанд бисёр программаҳое, ки Play Market барои скачать кардани видео создать кардагианд разработчикон, лекин бисёр плохие программаҳои нав, программаҳои бепулаш қасос кор намекунанд. Агар бисёриҳо. Барои ин шумо браузер медиҳем, браузери заводской телефон ё планшет, ё фарқ надорад, компютер қатъан ки боша, фарқ надорад, любой чиз меша. Браузер медиҳем. Да ёдтон боша, ки только через браузер. И ай ҳама шакли содаша. Ай YouTube, программа YouTube хош не, а через браузер. Мебахшед, ин камтар интернет систара лагать мекунад. Хоб, m.youtube.com, хоб, ссылкаш дар боло. Главная страницаи YouTube хача. Хуб, ҳар он видео дилхоҳатонро выбор мекунем. 58 секунд, вақт скоро расшуд. Вот. Ҳама видео кӯтоҳ, 58 секунд. Вот. Не. Субҳаналлоҳ, от слез не удержался. Вот. Выбор кардем, например, видеора. Ҳамин видео мо дар мақлаи мо скачать кардем. Чикор мекунем? Баъди боло нигоҳ кунем. B m.youtube.com, баъди m точка дута s инглизи хати набирать мекунем ва окей. Следующая страница и автоматически до сайти ru.savetcom.net медрояд. Ссылкаи шуморо дар инҷа набирать мекунад автоматически худаш ва ба шумо следующий окно мешавад. Выбирайте качество. Мисол, качество чанд қадр баланд шуд, ҳамон қадр видео вазбин мешавад весиш. Например, 720 боша, мумкин як минута ягон 20 мегабайт, 30 мегабайт, 60 як баробар поён. 240 бо хай, 140 тамоман хай совет наметавонем, барои ки рӯшон даже наметавад. Ва мешавад, ки просто аудиошона, мисол, звукшона скачать кунем, фарқ надорад. Ман выбирать мекунам, мисол, 360, барои ки тезтар скачать шавад, мегӯм. Тамом, начинается загрузка, и загрузка сар мешавад, скачать мешавад, тамошо кардан мекунад ва ҳамин тариқ тамошо кардан мегирем. Хайр, ман хурсанд мешавам, ки видео агар дар ягон кас ёрдам карда боша, полезно боша. Хуб, аётон набояд подписываться кардан, канала нав ҳуй кардагим, поделить кунем видео, репост, то ки мисол дигароям бинанд. Саломат бошем то видеоҳои оянда.